Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи ҷумъа, рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак боша, бародари азиз. Наворо сар кардем аз молбозори шаҳри Бохтар, собиқ шаҳри Қурғонтепа, молбозори Ҳоҷи Шариф. Аз гови гусоладори Галштен сар мекунем. Гови гусоладори Галштен саҳару бега 20 та шир дошта, гусолаш хуноҷинча. 47,000 ай нархаш муомила дора. Бозор 40,000, 41,000 сомонӣ кардаста. Чочош. Байни чочош кушоди калон кушуа. Мана гусолачаш. 40,000 сомонӣ бозор кардаста вазирашта. Савдо шуда гови гусоладор. Бобакарам. Саром то хурд гови буғуз бародарам. Гови буғуз, гови бақвати сафед. Ами бисёр бошад 10 рӯзаш мондагия. 22,000 сомонӣ гирифта бародар. 22,000 сомонӣ гови бақват барои молкунӣ. Қафошам нишон додам. Ина уже чочош маълума алака. Мара сатфоиза гова. Иҷа савдои аз буқаи сементал рафтеста. Ози бақаб кине сёмкаш мекунем. Ина бародару яте дига гови гусоладор, гусолаш буқача? Наҷина? 40 рӯза наҷин нигоҳ кунед чӣ хел бақуввата. Учаш карпати тоза. Бозори гузашта гови ҳамин бародаро монда будем. Фрухта баъд занг задем бародаро. Дар бозор фрухта. Хай бо насиб куна кадом ида иша мегирем. Ишам гови бад нест. Уноҷиниш бақват. Шириш чанд қаяка? 10 литр саҳар бега. Чочош бинед ранги савзи аст. Савзи калон кана саҳар бега 10 та шир. Фругавой гова тамошо кунем. Нарша чанд гуфти ака? 30,000. Бозор чанд ка? 24. Ҳозир 24 ним кадаста, саҳар 26 кадаги ай. 30,000 гуфта судаги ай бародаро. Ка 93 403 94 84. Ина бародаро нояи бахш адрес касида дар корай. Хоб ориентир пеши масҷиди ҷумъахонӣ будааст. Касида дар корай ина марамат муроҷиат кунед то савдо нашавад. Успед каден накаден ристонай. Ира гусалаш зур буданеки. Ини ҳам ширмасша. 24 ним ози кардаста бародаро. Саҳар 26,000 карда мега соҳибаш. Мана чочош. Мана гусалаша. Шириш чанд қаяка? Саҳар бега 7-8 литр шир дора. Ина бародаро нархаш очабача 19,000 сомонӣ. Гусолаш мода я? Гусолаш мода. 17,000 саҳар кадаги ҳозир наи ака 16,500 пурсидаста бародаро. 19,000 сомонӣ муомила. Ина бародаро гови гусоладори савдошидаги гови сиёҳала. 17,700 сомонӣ савдо шуда. Гусолаш хуноҷинча. Хуноҷини хуноҷинчаи сиёҳак. Сурхчопай. Мана чочош. Ширша чанд қа гуфоҷи? Ширша?
ай 6 та боло алафи холи қати бародаро саҳар бега бародаро савдо шуда гови гусаладор гови сиёҳ ала истунш сиёҳ истунш сафед агар ала ҳисоб бихӯрам я мана чӯчӯш гусалаш мондаи 17000 сомонӣ харидааст ҳозир гусалашам нишон метем ҳона гусалаш мана мода будааст мана ин бародар харидагия куҷо мерава акамо ноёи бахш мерава айсшам ине савдо шуда гови гусоладор 12200 сомонӣ гусолаш мода ширша чанқа гуфт 4 литр гуфта фурӯхтагия бо фурӯшия бародаро болои я суми нағз метем чойпули нағз метем мефурӯшам 12200 харидааст савдо шид бародаро гусфандои баррадор ина баррошон калони хушрӯай нигакнем наиш бо афише зур буда сета яҷоя ҳар сеш очобача 11500 сомонӣ ҳар сеш яҷоя савдо шидагия сушахтон плюс минус карда ҳисоб китоб мекунем барошам шӯри созам якне чӣ хел кавшак гардонда шишта молои зур барош зура ина гусфандои баррадор молои ҷалолиддин балхи калхозобод гулистон 4000 чинда мегирем бародаро 4000 чинда мегирем ҳозир яка савдо кадаиста 3600 яку чандша савдо кадаиста намедонуму 3600 пурсидаиста бафшем ки ами камышта 3-4 пурсидаиста я бародаро хоб состоянии гусфандо пирошонам ҳаст ёшошонам ҳаст миёсолшам ҳаст ҳамаш баррадора 4000 чинда мегирен 3600 кардаиста бозор елае барои беоча хушхор 1400 муомила дора чанд кас номер пурсида буд ҳозир номерошам мегирем бародар ина кетишини чидан bo'layapti ketishi 12 12 bozor kirsa ko'tara uyda yana bormi uyda nomerni ayting 915 chil suvidu chil whatsapp telefon hast adres Qizilqal'a dastavkasham budast barodaro dastavkasham budast chand kas nomer pursida bud ina joyi barrora yo'qdi dar xonam budast xushxo'r moda chixel foratoni yo'qda metya ina bu baroyi kalontar ino 1700 budast aka habib tamosha qildi mana 1700 muomila 1500 so'm sahar narxida budast barodaro hozir 1400 pursida esta narxi baro ina bu baroyi surk barodaro 1200 muomila 1200 muomila boboy hoji inon nar moda aralashan yo nar aralash дута мода буда дар байниш дигарош шукорча 1200 муомила дора ина ҳози дар пешум якаша 1100 сум фурӯх бародаро 1100 суми рафтеста марҳамат ина савдо шуда барачаи думбакалон шукорча канали маъмур азия 1640 сомонӣ mana dumba şabine ura
Jumbashi alohida ayra. Yosh chandiya? Şef hamle ne dedi? 1700 so'm muomala dora. Chandish bityaka. 11200. Savdochilar betarozu. Chand kilo buromadi aka? 228 kilo, 11200 savdochilar. Xton plus minus kiring. Na buqoy savdochidagi buqo baroy bastan. 1350 so'moni savdochidagi barodaro. 1350. Mana ish necha? 9000 rona. Ish 9000 rona savdochidagi barodaro. Buqo baroy bastan. Xo'p, savdochida bitta buqa baroy bastan. 11700 so'moni. 2500 da? 11000. Kanali Ma'mur Aziya. Gap ne saka. Подписчика ham joyda, подписчика xaridam da mana. Baroy boni aya. Yo mefurshi.